салом мухлисони барсаи бузург, имрӯз ҳам шуморо аз шунидани хабарҳои тару тозаву тобу тоза бенасиб намонем. Анак вақти худро ғанимат донед то онро бишнавед, зеро имрӯз оид ба трансферҳои наву нофаҳмиҳои Лапорта ва Куман, рафтани Гризману омадани Депай, ояндаи Мессиу шумораи пеналтиҳои барса дар ин мавсим хоҳем гуфт. Агар омода бошед, пас рафтем. Дӯстон, чӣ хеле ки медонед айни ҳол футбол дар ҷӯшу хуруш аст ва Барселона низ баъди 2 рӯз дар майдони худ дастаи Уэскаро пешвоз мегирад. Барои боз ҳам ҷолибтар гузаронидани ин бозӣ ва дигар рақобатҳо дӯстони мо аз Адини Xbet барои шумо то ҳаҷми $100 бонус тайёр карданд, албатта бо промокоди сеҳрнок барсатиҷи. маълумоти бештар дар комментарияи ин видео. баъд аз оне ки Барселона аз Лигаи Чемпионҳо ба дар рафт, сару садоҳо атрофи созмон додани як дастаи нав зиёд мешаванд ва албатта дар ин замина овозҳои ба даста омадани бозингарони нав тамоми Каталонияро фаро гирифтааст. Аммо дар ин ҷо аллакай нофаҳмиҳо миёни президенти нави Барса Жоан Лапорта ва сармураббии даста Роналд Куман пайдо шуданд. Гуфти он мардак начиняется утро в колхозе. гап сари ин ки Лапорта ҷонибдори ба даста овардани Серхио Агуеро мебошад. Куман бошад ду по дар як музаву ду чашм дар як айна хони овардани Мемфис Депай аз Лион аст. Инак Куман 2 рӯз шуд ки мехоҳад Лапортаро бовар кунад ки Депай 27 сола аз Агуерои 32 сола хубтар аст. Лапорта аллакай бо Серхио Агуеро суҳбат кардааст. Куман бошад доимо бо Депай дар робита мебошад. нигоҳ накарда ба оне ки пешниҳодҳо ба Мемфис хело зиёданд, аммо ӯ омода аст то охир пешниҳоди Барсаро интизор шавад. ҳатто тайёр аст ки маоши худро кам кунад. нофаҳмии Лапорта ва Куман сари ин ду форвард тамом намешавад. Лапорта ҳамчунин хоҳони ба Барса овардани Холланд, Алаба ва Эрик Гарсия мебошад. журналист Ориол Доминик мегӯяд ки ин тобистон Холланд 75 миллион евро нархгузорӣ мешавад ва боз падари ӯ ки агенти ӯ аст ҳадди аққал 100 миллион евро кор мекунад. ана инро мегӯянд ки атагию бачагӣ. Алаба ва Гарсия бошанд ҳамчун агентҳои озод бе сарфи ягон танга ба Барса мегузаранд. дар сурати дар даста мондани Куман бошад, ҳамчунин Депай низ ба Барселона гузариш мекунад. дар овардани Агуеро бошад Лапорта як нақшаи дигар низ дорад. гап сари ин ки ӯ хуб медонад ки бозингари аргентинӣ бо Месси хело муносибати хуб дорад ва метавонад дар истодани Лео дар Барселона мусоидат намояд. дар ин гирӯдор медонед мо мухлисонро чӣ ташвиш медиҳад? ана ҳамин нофаҳмӣ миёни Лапорта ва Куман. охир онҳо як курпаро ҳарду сӯи худ мекашанд ва дар гумон аст ки ба мувофиқа бирасанд. албатта Лапорта ҳам одами футболӣ асту муҳофизатгаро аз форвард фарқ мекунад, аммо хуб мебуд интихобро ба худи Куман мегузошт. ахиран натиҷаро аз ӯ мепурсанд ку, чунки ҳеҷ вақт Серхио Агуеро барои дар ҳайати захиравӣ нишастан ба Барса намеояд. Алаба ҳам ҳамчунин. аз сӯи дигар Мемфис Депай низ барои чашмони хушрӯи Куман ба Каталония намеояд. ӯ барои бозӣ меояд ва ҷои ӯро низ холӣ кардан лозим. барои овардани бозингароне ки исмашонро дар боло гуфтем, роҳбарияти Барселонаро мебояд аз хизмати як гурӯҳ бозингароне ки ҷамъоҷамъ як дастаи дигарро ташкил мекунанд гузарад. бозам суол ин аст ки дар пушти ин нофаҳмиҳо худи Куман мемонда бошад ё ин ки не. ин ду мардак бояд ба як қарор биёянд, зеро гуфти бобои ғулом чӯпон бисёр шуд, рамаро гург мехӯрад. аммо мо мехоҳем шумо низ андешаи худро дар ин бора нависед. охир мову шумо ҳам як ҷузъи ҷудонашавандаи Барса ҳастем ку. ақидаи худро нависед ки омадани ин футболбозонро ба Барса мехоҳед ё ин ки не. бовар кунед, мо албатта инро ба гӯши роҳбарияти Барса мерасонем. бо омадани Жоан Лапорта ба курсии президентии Барселона, овозҳо атрофи аз даста рафтани Лео Месси камтар мешаванд. ҳафтаи гузашта мебоист вохӯрии падари Месси бо намояндагони ПСЖ баргузор шуда, ин масъала дар ин дидор мавриди баррасӣ қарор мегирифт. аммо интихоби Лапорта ин вохӯриро қатъ кард. пештар аз ин падари Месси гуфта буд ки агар дар интихобот Лапорта ғолиб ояд, эҳтимолияти бозбинии шартномаи Лео бо Барса имкон дорад. аммо журналист Хосе Антонио Пансети дар мавриди ояндаи Месси мегӯяд ки ҳар чизе ки ҳам нашавад ва ҳар куҷоям ки Месси бозӣ накунад, баъди 2 сол ӯ ба Интер Майами гузариш мекунад. дар чунин маврид рафтани мондани ӯ 50-50 аст ки аз як тараф дили мухлисонро гарм мекунад, чунки ҳамин як моҳ пеш баъди капу калочҳои зиёд ва ҳатто ошкор гаштани маблағи шартномаи ӯ дигар касе гумон надошт ки Лео дар Барса бимонад. изҳороти ӯ дар бораи ба суд кашидани роҳбарияти Барса бошад ба осёби нобавори
нобовариҳои мухлисон оби дигар рехт. Аммо акнун бо гузашти вақт ва омадани Лапорта ҳама ором шуданд ва ба назар мерасад ки яхи Лео ҳам камтар об шуд. Бо эҳтимоли зиёду бо Лапорта метавонад дар бораи ояндаи худ ва Барса пешниҳод кунад. Ки медонад, шояд ӯ ПСЖ нараваду баръакс Неймарро ба Барса биёрад. Охир мо ҳама медонем ки ӯ инро мехоҳад. Неймар низ ба баргаштанаш чандон зид нест. Акнун кино нав сар мешавад ва боварӣ дорем ки он финали хуб дошта бошад. Наистед ки шумо аз ин кино чӣ интизорӣ доред? Мо навиштаҳои шуморо мунтазирем. Баъд аз он ки шортлисти бозингарони эҳтимолии Барселона аз ҷониби президенти нав тартиб дода шуд, чанд нафар бозингарони ҳозираи клубро хатари рафтан таҳдид мекунад. Чунин бозингарон Филиппи Каутино ва Антуан Гризман мебошанд ки аввали соли 2018 ва дуввими соли 2019 ба Барселона омаданд. Тобистони имсол Лапорта ба дастаи як қатор бозингарони нав аз ҷумла Холланд, Алаба, Эрик Гарсия, Мемфис Депай ва Серхио Агюэроро оварда нест ва албатта барои ин бачаҳоро пул додан аз кадом бачаҳои дигар халос шуданд дар кор. Ба андешаи ман Барса бояд пеш аз ҳама Каутиноро фурӯшад, зеро ҳамин бача дар Барса нашуд ки нашуд. Зиёда аз ин бозингари бразилӣ мунтазам ҷароҳат бардошта тавбат мегирад ва даста маҷбур аст ки бар тибқи шартнома миллионҳои евро ба ӯ пардохт кунад. Албатта Гризман ҳам он Гризмани дар Атлетико бозӣ мекардагӣ нест, аммо бояд фаромӯш накард ки инҷо Месси гуфтагӣ зоти шариф бозӣ мекунад ки дилхоҳ бозингар дар сояи ӯ паноҳ мебаранд ва Гризман ҳам истисно нест. Ӯ бад бозӣ намекунад, аммо дар ҳоли мавҷудияти Месси ӯ ҳеҷ гол лидери Барса шуда наметавонад. Бо ин ҳама Гризман ва ҳам Каутино гуфтанд ки ҳолашон дар Барса хуб аст ва ба ягон ҷо куч бастанӣ нестанд. Аммо кош ки рафтану нарафтанашо танҳо аз худашон вобастагӣ медошт. Охир ҳаёти футболбоз ҳамин аст. Намехоҳиву яке худатро дар Интер Майами ё ҳулбуки Восе мебинӣ. Дӯстон, имрӯз ба шумо як хабари беҳтарин дорем. Ширкати Азия Маркет ки тури чанд моҳ шуд бо мо ҳамкорӣ мекунад ва ба муштариёни худ танҳо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро пешкаш менамояд, тасмим гирифтааст ки ба хотири фарорасии Иди Наврӯз аз имрӯз сар карда то рӯзи 22 март дар ҳамаи доруҳояшон 15% таҳфиф кунанд. Ва акнун шумо имконият доред ки ҳамаи доруҳои Азия Маркетро бо таҳфиф 15% харидорӣ кунед. Номерҳо дар рӯи экран, занг зада харидорӣ намоед ва имкониятро аз даст надиҳед. Шумо бовар мекунед ки Барселона дар ин мавсим 40% пеналтиҳоро ба гол табдил надодааст, ба таври дигар гӯем назадааст. Дар бозии охири Барселона бо ПСЖ дар доираи Лигаи Чемпионҳо Месси ҷаримаи 11 метраро зада натавонист ва ин аввалин пеналтие буд ки дар доираи ин мусобиқа зада нашуд. Пештар аз ин 4 пеналти аз ҷониби бозингари аргентинӣ ба дарвозаи ҳарифон зада шуд. Ғайр аз Месси, Брейтвейт ва Усман Дембеле низ пеналтиҳои Барсаро ба самар расонида буданд. Аслан пеналтизанӣ ин як касабаи хоса аст ки дар ҳар як даста як нафар гуфти Русо штатни пеналти аст ки ӯ маҳз ӯ ин ҷаримаҳоро иҷро мекунад. Дар Барса албатта ки ин Месси аст, аммо дар набудани ӯ ба қавле ягон кас дигар зада наметавонад. Гол Дембеле, гол Брейтвейт, гол Гризман, хулас ғайр аз Тер Штеген бисёриҳои ин ҷаримаро иҷро мекунад. Аммо гап сари ин аст ки то куҷо онро бояд бо маҳорат ва бехато иҷро кард ки ба даста фоида биёрад. Барои мисол бисёриҳо ба он назаранд ки агар Месси пеналтиро ба дарвозаи ПСЖ мезад, шояд бозӣ тамоман ранги дигар мегирифт, вале акнун ин ҳама ба моли таърих табдил ёфтаанд. Ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.